намехоҳам бовар карда бошанд. ман метавонистам ки албатта навор карда пешниҳод кунам, аммо навор накардаму эфир кардам, ба хотире ки наворро пешу қафо сохтану монтаж кардан имконпазир аст, аммо эфирро ки не, ба ҳамин хотир ман эфир кардам. дидед инҷо назди фурудгоҳи шаҳри бӯстон, яъне Чкаловски пештара ман омадам шаҳри Хуҷанд. ба чӣ хотир омадам? як рӯз аз ин пеш, пас аз бузкашии деҳаи Қумоқ, мо ба хона омадем, бегоҳ светро интизор шудем. Свет дар гирифт. аз сабабе ки ҳамун носозгироҳои техникӣ дар трансформатори мо буд, светҳо ҳамин гуна баланд шуда буд. тамоми таҷҳизотҳое ки дар ҳамун гузари мо буд, аз они бисёри одам сӯхтаву корношоям гардид. холодильникҳо, стиральни машинаҳо, телевизорҳо, светҳо, лампушкаҳо он қадар баланде гардид ки ба гуфтан дуруст нест. дар хонадони мо ҳам ягон чиз қариб намонд қир шуд. ман танҳо чизҳое ки барои худам зарур аст гирифтам, инҷо шаҳри Хуҷанд овардам барои ремонт кардан, таъмир кардан. ман мехоҳам ҳаминро ба шумо нишон диҳам ки ҳар кас аз ҷои худ истода гуфтан мегирад, бузкашия тезпарто, ин улоқа дер парофтӣ, ина ин ту кардӣ ва я вай ту кардӣ. ман ҳозир мегӯям барои чӣ дер парофта истодаам. ина бинед, тамошо кунед. куҷо рафтем? ҳозир на ин пишти мошини худами мана. Чкалос барои чӣ омадам? инҷа як дӯст амонатҳо буд, ман оварда расонидам. бинед, ман ин номашо упс мегӯям, UPS, бисёриҳо медонанд. ин барои ҳамун компютер ба света вақтинча таъмин кардан. ман ин якта, ман ин дута UPS сӯхтагӣ. тамошо кунед. ман инҷа нолидан набаромадам, танҳо ба хотири оне ки бисёриҳо бовар надоранд ки барои чӣ буҳона кардааст, вақтам нест гуфта гаштааст мегӯянд. ман ин дуюм UPS. ман ин якта компютер. блок. саросема нашавед. ана блок. сӯхтагӣ инам, дабдала. блоктанеш. ман ин монитораш. упаковка карда гирифта овардемаша. монитораш. ман ин дуюм блок. дуюм блоки системавӣ. инам компютер. ози, инам компютер. хоб, ман ин монитор. ман ин монитор як компютери дигар. мана ин чиз ҳамун таҷҳизоте ки барои хотири вақтҳое ки свет набуданд, вақтҳое ки свет нест, аз свет истифода барам гуфта харидагӣ будам. ҳоле 2 рӯз 3 рӯз кор накардам, ман аллакай инам сӯхт ба ҳисоби. ман инҷо гуфтам ки ман набаромадам ки нолида бошам, танҳо ба ҳамун бародарое ки бовар намекунанд ки барои чӣ бузкашиҳоя дер мепартоӣ, ба ҳамин хотир ин эфирро карда истодам. ман ин барои одамое ки мо нафаҳмидем чӣ гуфта истодаӣ мегӯянд, ба инҳо ва як бори дигар такрор мекунам ки ба хотире ки барои ман бовар кунед ки барои чӣ ман бузкашиҳоро дер мегузорам. мана яке аз сабабҳое ки пешоруи мо баромаду як зарбаи сахтам барои мо шуд, ман эфирро карда истодам. ман пас аз улоқи рӯзи бузкашие ки дар Қумоқ шудагӣ буд, рӯзи шанбе будам, ҳамин тавр аст. бисёриҳо хабар доранд, баъд аз бузкашиҳо барои ман занг мезаданд, ҳам видеовизув ҳам вай. ман аз бузкашӣ баромада хона надаромада рост рафтам тӯи мардум, тӯи хизмат кардам. баъд аз вай пагоҳ якшанбе буд, ман тӯи хизмат кардам. мана имрӯз рӯзи душанбе аст. ман дар Хуҷанд қарор дорам, ремонт мекунам компютерҳо. ман ин шаб то нимашаба ремонт мекунам, чизҳоша алиш мекунам, блокпитаниҳоша алиш мекунам, хона мерам. шаб худо медонад соати чанд мерасам намерасам. пагоҳ заказ дорам шаҳри Душанбе. ман Душанбе мерам. агар хоҳетон да унҷа мерам, боз эфир мекунам ки ман имрӯз боз дар Душанбе. барои худнамоӣ нест, барои реклама нест. агар ман хоҳам ки реклама карда бошам, ҳар як рӯз дар ҳар як деҳае ки ҳар рӯз ба ҳар як деҳае ки ҳамун наворгирӣ тӯй мераваму аз ҳамон ҷо метавонам ки эфир кунам, реклама кунам. гап дар сери реклама намерава. танҳо гуфта истодам ки шумо бовар кунед, хеле вақту имкониятам маҳдуде аст ки то бас гуфтана. пагоҳ душанбе мерам, рӯзи чоршанбе аз Душанбе келин мебиёрем барои дашти Қозӣ, дар он ҷо то нимишаб базм дорем. рӯзи панҷшанбе як рӯз оё монтаж мекунам, ё не рӯзи ҷумъа боз тӯй, шанбе боз тӯй, якшанбе боз улоқи сор. ба ҳамин хотир одамҳое ки мегӯетон ки бузкашия дер мепартоӣ, ғайбатҳо мекунам. ман дар баъзе комментариҳои баъзе дигар каналҳо як дар омада назора мекунам, ноҷавонмардона ғайбат ҳам мекунанд.
ҳар инсоне ки дӯстона ошкоро ягон гапу сухан дорад иҷозат, ягон проблема нест. аммо одамҳое ки ба таҳқир мехоҳанд ки ягон гап гуфта бошанд, ман рақамҳом дар тамоми наворҳо ман рақамҳомо мегузорам. Дар тамоми наворҳоям ман рақам мегузорам. Ҳозирам боз такрор мекунам. 92 774 82 74 аст. одамҳое ки ҳамин ягон башариму маъқул нест, ягон гапзанияму маъқул нест, навораму маъқул нест, таҳқир кардан мехоҳанд, ҳақорат доранд, дар дилашон алам доранд, дар дилашон як рим доранд. гӯем мана занг занед, гап занем, суҳбат кунем, ягон монеъ нест. аммо ман ин эфирро барои дӯстону ҷигарбандони худам кардам ки барои ман бовар мекунанд, барои ман дар бари ман ҳастанд, ҳама вақт бо мо ҳастанд. ман инҷо дида истодам, дӯстои азиз нависта истодитон, ман ҳозир гапҳои дилама гуфта шавам, бо худохоҳад шояд вақт шавад мехонам. ба ҳамин хотир ҳар гуна чизҳое ки ҳаст ба мо рабт надиҳед. бениҳоят вақти маҳдуд, ҳозир айни сезонамо, бовар кунед. баъд як чизи дигар ки кори мо танҳо бузкашӣ нест, тӯйҳои мардум, супориданамо дар кор. мана 2 компютер сӯх, ина ремонт карда мебарем худохоҳад. анамихе сабабҳои техникиам мешавад азизои дил, сабабҳои техникиам мешавад. ҳоли бисёр одамҳо дар ман дар шаб навистанд ки ҳар чиз дар ватсап навистанд, ман ҷавоб надодам. ба чӣ хотир ки гуфтам шояд ки бовар накунанд. агар як чизи дигар мана азоб метиҳад, ҳамин аспдорҳо, паҳлавонҳое ки баъд аз бузкашиҳо занг мезанеду ҳамон аспи мана бурида парто ё ҳамон ҳунарнамои мана бурида парто мегӯетон, биёедон дигар ман да шумо қасам нахӯрам, биёедон ман дигар шумоя ҳаракат накунам ки шумо барои ман бовар кунед. ҳамин як даҳан агар гуфтам ки наметонам ё ҳамин бегоҳ илоҷам нест, ҳаве қабул кунед, бовар кунед азизои дил. вай ба он ман ҳамун дар охири бузкашиҳо саҳмгузорие хондосем ки худатон медонед, як ҷаҳон ташаккур, ҳамун давлату саҳвлаташон аз инам зиёда кунад. аммо унҷа дида истодитон ҳама дар ҳар бузкашӣ саҳм намегузорад. мо охир агар аз паи тӯйҳо нашавемам намешавад. ин тӯйҳо нони даҳани мо аст ки 15 сари сол аст ки мо заҳмат кашида омадем ба ҳамин рӯз ки ҳамун тӯйҳоя гирем, навор гирем, як зиндагимо пеш барем. ба ҳамин хотир ман пас аз бузкашиҳо рост хона намерам ки ман монтаж кунам, гирам партоям. ман аз унҷа мебурам, рост хона нарафта тӯй мерам. ҳолатое мешавад ки аз рӯзадорам баттар ҳамин саҳари успед накардаги чизомо то шаб, ғайри шаб соати 11-12 шаб ҳечи намехӯрем. ба ҳамин хотир моро маъзарат медонед. мана ин худо медонад кай саат мешавад, чӣ саат мешавад, чӣ хароҷот дорад, ҳоли барои ман маълум нест. ба ҳамин хотир он одамҳое ки дар ҳамон одамҳое ки дар масъалаи харҷу хароҷоти кори мо дар бари мо ҳастед, аз нону намакҳои худ розӣ бошед, зинда бошед, кам нашавед. ба ҳамин хотир ман якумин эфире мебинам ки 225 нафар дар эфири мо иштирок мекунад. як ҷаҳон ташаккур, кам нашаветон, баракат ёбетон. агар малоли хотиратон ҳам шавад, як маротибаи дигар ё пагоҳ ё фардо аз шаҳри Душанбе истодаву ман эфир мекунам ки як ҳафтаина ҳамун ташвишу даву бесару сомониҳои худама ман бояд ки исбот кунам ва дар оянда шумо бояд ки барои ман бовар кунед ки ман ҳар ҳафта дар ҳамин аҳвол ҳастам. ҳар ҳафта ана ҳамин ҳолу ана ҳамин аҳвол такрор ба такрор аст. дар миёна ҳафтаҳо мо тӯй мегирем, баъзе вақт хай умуман ҳамин гуна мушкилиҳо ҳаст. ба ҳамин хотир одамҳое ки барои мо дӯст ҳастед, ёвар ҳастед, як ҷаҳон ташаккур, зиндаву саломат бошед. мо худохоҳад барои шумо хизмат мекунем. одамҳое ки ҳамин наворои мо маъқул нест, дерпартоиҳои мо маъқул несту дигару дигар, ҳаволатон ба худо. мо дигар аз ин зиёд имконият надорем. баъд як чизи дигар ман ба гардан мегирам ки вақто ман азм кардам ки ман аз ин он тараф бозиҳои бузкаширо ҳар чӣ зудтар сари вақт мегузораму асбобе харидам ки дар вақти свет набудан моро бо свет таъмин мекунад. ҳаминам худо нахост, ин чиз хости мо нест. яъне парвардигор иродааш дигар чиз асту мегӯяд ки не, ту бояд ки дер партоӣ, мон дигаро партояд, ту саросема нашав. намедонам ана мо асбобе ки барои тез партофтан шуда харидагӣ будем, ҳаваям сӯхтагӣ фахас карда ягон чиз мондагӣ нест. ҳозир намедонам ё бо ягонта мехарам ё ки харидан наметонам. ба ҳамин хотир азизои дил аз ман хафа намешавед. як бор хонда мебурам навистагиётона тапара вақти кам дорам, ман аз эфир мебурам. Миша Сӯҳроб салом. Авзал Шодиев ба пеш, як ҷон ташаккур. Магар Раҳматов салом алейкум акумеҷон, як ҷон ташаккур. Бубур Шодиев нафаҳмидем чӣ гуфтед.
تکرار کردم دوستان. باز بابا جان بفای سلام کنم زنده باشید. من شما در کامنتاری هم بسیار میبینم. برکت بید. رستم بقای سلام علیکم برادر. به پیش یک جان تشکر. عرب شو برای سلام علیکم همه با زنده باشید دوستان. صبر برادرها دستگیری کنید، یاردم کنید. آدم دیاری خودمون نومر کارت سیبربانک مون. یک جهان تشکر. دوشنبه سیتی دارم 92 774 82 74 است. آن آدم هایی که سهم میگذارند و نقشه منت کردن در سری خود میپرورند، من گفتم اونم شما فهمیده گیرید برای من سهم گذاری کرده نیستادید، برای خودتان کرده ایستادید، برای که همون نواری با صفت برای دو شما تماشا کنید کرده ایستادید. همین هم من گفته گذارم که با نشود که بعد از چند سال باز یک کس نوکس مثال زبان کوتاه شویم. زنده باشید. مهیار زین سلام برادر. التماس شوریس کنید پلوانه. نه شوریس نمیکنم برادر عزیز، برای که در دل بسیار بیننده ها آدم میزند. هر 2 سکند جینگ اومد ویدیو، جینگ اومد ویدیو و در دل آدمو میزند. همین پورش میکنیم پروفتن گرفت دوستی عزیز. کچت ویدیو بمب. زنده باشید. یک جهان تشکر. کم نشوید. توپ تیجی بوسکشی نوبتی کجا میشود برادر؟ در دهه ساری شهر پنجکن جماعت دیوتی موقعیان. سایلدین فخرالدین سلام بوسکشی نوبتی کاینا گفتم 7 گل. نازی 7 گل تیجی 5 رو تیجی. سلام علیکم اکی امیدی و علیکم السلام. مهرافرین جمال امیدوار در بردم. کچت بسیار خوب. زنده باشید. یک جهان تشکر. من برای شما برای آدمو خدمت میکنم. خدا خواهد. یک جهان تشکر. ایمه فامیلی سلام علیکم. دیار ویدیوش پارت تا خدا خواهد نصیب کرده باشد. وایم اسپید نکرده سیم برادر عزیز. وقت یک 50,000 نفر شوید گفته یک گفتمون کی همه خیم من هم شده خورفتگیم که قریب از سلامتی ما وجه دستی هم باور کنید نه اسپیتی نفس کشی نکرده سیم راستی گپ. سلام علیکم دیار ویدیوش فرض خوب مردان سلطان رو نمیدونم چی بود نبیستی. سلام علیکم اکو یک جان تشکر دوستی زنده باشید. خدیر عبدویف اهمیت ندید. زنده باشید. کم نشوید. احرار و هر کس هر چیز گفتن میگیرد. امید جان اهمیت ندید. آدمو فقط به پیش. یک جهان تشکر. کم نشوید. من تنها برای دوستای خودم این افیره کردم که برای من باور کنن شد آدم‌های هستن که همون گونه من حرمت و احترام میکنن که پیششون شرمنده هستم. باور میکنه شرم میدارم که نخود من همین قدر ارزم به همین قدر حرمت و احترام همونای دلشون یابم گفتن این افیره کردی سودم که من باور کنن. پروست من باور کنن شد دیگه گپ ندارم. من شرط نیست که من باور کنید بعضی‌ها همین تلفن میکنن من قسم میخورم خودم شرم میدونم که قسم خوردم ممکن نیست در نزد خدا گناهگار میشم. قسم نخورم شاید همون آدم میگوید که من فریب کرده است. به همین خاطر در میانه آب و آتش موندگی هستم. به همین خاطر این افیر من کردم. از زیوی دل اجازه تیتون که پگاه هم از دوشنبه من افیر کنم که فهمیده گیریم که من یه حاضر چیزی که من نشون دادم شهر خوجان بود این چیز انیق. پگاه هم از دوشنبه من افیر میکنم که من در دوشنبه هستم. امروز در خوجان از پی سرگردانی و سرسانی هم در دوشنبه باشد از پی توی معرکه مردم که به گردن گرفته بودم. به همین خاطر من دوستا درست فهمیدم دشمنای من پرواش ندارم. باور کنید با دشمن خدا راست بیاد. من یگان چیز پرواش ندارم دوستی عزیز. خب چی خیلی شما رحمت دوستان. نبایوس تیوی سلمان 5 تو چیکارایی کامera چی هستم دوستان نواربردار صلح تیجه. سلام علیکم. برای رکلام کانال چند سوم حق خدمتتان. زنگ زنید برادر عزیز صحبت میکنیم. زبان میویم ما شما در کامنتاریام بسیار میبینم. زبان میویم خدا خواهد. دانشوا سلام علیکم السلام. خدیر عبدویف اسپی زیر از دهه یوری جوهر میتوزه رکلام کنید. گوید پولش پرتو میکنم خدا خواهد. یگان پرابلمی نیست که عزیز. خب عرفشا برای امید ویدیو نمبر 1 در وادی زرافشان. یک جهان تشکر عرفشا دوستی عزیز. کم نشوید برادری خوبم. خب دوبری دین سلام علیکم رحمتی کلام زنده باشید. دو سلام علیکم و علیکم السلام. سلام 50 سلام جواب ته سوال ده جواب ته سوال ده جواب من همین اوزی به بار دیگه سوالتون خونم. تو چیکارایی؟ من کامera چی هستم نواربردار هستم عکس بردار هستم استو هستم خیلی مردی کار هستم همه کار هستم دوستی عزیز. سرتراش هستم همش من الکتریک سانتکنیک. انا سوالتون جواب دوستان. فردوس اوجی سلام علیکم از سوفیان زنده باشید. بابا جان بفای یک جان تشکر به پیش همه وقت کامل زنده باشید برادر عزیزم. کم نشه صدرالدین بویف سلام علیکم و علیکم السلام. سلام تو کامera چی ها؟ من کامera چی هم دوستی عزیز. من کامera چی نواربردار هستم. شهریار زاکرов سلام علیکم. میجان یگان تا ویدیو از افراسیاب پهلوان پدرشون برهان پهلوان و جندرز پهلوان دیو شود میشد خدا خواهد. این چیزا حتما برادر عزیز تنها از من وابسته نیست از خودشون هم وابسته است. یگان مانع از طرفی من نیست. لوبو خیل پهلوان لوبو خیل وای شرط نیست زور نوزور آوازدار به آوازه فرق ندارد. ما همین برای مخلصای هم پهلوانا خدمت میکنیم. این چیز از خودشون هم وابسته است. خیلی انیخ کنید میخواهند نمیخواهند شاید خواهند منم ما میریم یگان خیل مانع نیست. برهان پهلوان بهترین پهلوان بودگی در تمام نوارایی که با دیگر پهلوانا میکنیم نامشون میگیرن. اما این چیز از خودی همون پهلوانایی که شما
талабу дархост мекунед, аз онҳо ҳам вобаста аст. Ин танҳо аз мо вобастагӣ надорад дӯстон. Небоёс ТВ суҳбат шуморо шунидам, мазза мекунам. Ако зинда бошед, кам нашавед бародари азиз. Як ҷаҳон ташаккур. Канали Небоёс ТВ дӯстои азиз аъзо шавед. Арабшоҳакач барои чӣ кор кардед гапатона? Мероҷ Бобозода, салому алейкум. Видео Диёр паҳлвона партед. Худо хоҳад мепартон дӯсти азиз. Шейх Сони рост мегӯитон. Сони рост мегӯитон. Нафаҳмидам дӯсти азиз. Зинда бошед. Усмонов Шаҳзод, салому алейкум ассалом. Анвар Ҳоҷи Муродов, ассалому алейкум. Алейкум ассалом. Фарух Каримқулов, салому алейкум меҷон. Ва алейкум ассалом. Шерхон Фатоҳов, салому алейкум. Ако чӣ хел шумо? Як ҷаҳон ташаккур дӯсти азиз. Навз ҳастам. Ромиш Зарафшонӣ, салом. Умед ако ёрдамчӣ лозим нест мешумодар. Ёрдамчӣ лозим бовар кунед. Бисёр гап. Вай ёрдамчӣ лозиму гап одами коркун бидӯстам. Мусохон Тураев, гап нест бародар, зинда бошед. Шумоям дар комментарияҳом бисёр мебинам, дастатон дарда набинад. Як ҷаҳон ташаккур. Шаҳриёр Зокиров, ако ягонта видео дар бораи деҳаи 50 шавад. Деҳаи 50 мо парофта будем дӯсти азиз. Ҳавай такроран тамошо кунед беҳтар. Усмонҷон Шаҳрёр рост зинда бошед. Хаём Ҳамдамов, пускаши панҷикат партед. Хаёмҷон ако зинда бошед, дар бари мо ҳастед ҳама вақт. Ма як ҷаҳон ташаккур. Дуоид Нарзимуродов, Умедҷон салом, чӣ ҳол доред? Монда набошед. Як ҷаҳон ташаккур. Шукри Худо навз ҳастам. Небоёс ТВ лайк монетоне, зинда бошед дӯстам, кам нашавед. Усмон Шаҳзод ако. Номир Суфиён, саломи гармҷӯшон аз диёри Моғиён. Зинда бошед дӯсти азиз. Аҳроро фақат ба пеш умед. Як ҷаҳон ташаккур. Аҳмад Шах Масуд, Аҳсан Улоқи Косатарошони Панҷакен тамошо кардем. Саломат бошед додар, зинда бошед акои азиз. Усмонов Шаҳзод ташаккур. Султеҷаам бисёр дар комментарияҳо мебинам. Аз шумо парвардигор розӣ бошад, мо аз шумо қазор Худо хоҳад. Умед наздик ба дил нагир, аз донистани худат намон. Як ҷаҳон ташаккур. Буд здаров Умедҷон ба пеш. Зинда бошед. Буд здаров. Ман шумоям дар комментарияҳом бисёр мебинам. Як ҷаҳон ташаккур. Ҳар касе бошед, аз куҷое бошед, як ҷаҳон ташаккур. Фаррух Каримқулов, улоғ ҳасми ҳамин ҳафта дар деҳаи сори ҷамоати деҳои Моғиён. Ишматов Тош, ассалому алейкум. Гам нест умед. Зинда бошед. Муҳриддин Эрматов, чӣ ба мебуроиаш чӣ ман дорад? Нафаҳмидам. Як бори дигар дурусттар карда нависед, ҷавоб метиҳам Худо хоҳад. Мусохон Терагаз ако зинда бошед. Номир Суфиён, салому алейкум аз Моғиён. Зинда бошед. Хидр Абдуев, дер бошадам качестве дорад видеои шумо. Як ҷаҳон ташаккур дӯстам, кам нашавед. Шодмон, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Гулмурод раҳматуллоҳи ва алейкум ассалом. Султеҷа, барои рекламаи канали шумо чанд сум занг занед бародари азиз, забон меёвем Худо хоҳад. Бобоҷон, ман барои чӣ занг занед гуфта истодам? Баъзе одам аст ки мо бепул реклама мекунем. Баъзе одам ҳаст ки $10,000 тиядам намекунем. А худашам безорем, а башарешам безорем, а пулашам безорем, а ҳама пушташам безорем де. Ҳар хел одам аст дӯсти азиз. Ба ҳамин хотир ман шумо гуфта истодам ки занг занед, забон меёвем. Мумкин барои шумо бепул реклама мекунам, чунки ки шумо ман дар комментарияҳом бисёр мебинам. Одаме ҳаст ки ман ин лавзи мардаки чанд пуле тияд намекунамаша. Барои ки а худашам безорам, а гапашам. Ба ҳамин хотир азизои дил ин гапа дуруст фаҳмед. خب باباجان رجب امید ویدیو با پیج از جان تشکر. شیرخان فتاو با پیج اکوشون زنده باشد، زنده باشد. عثمان جان شازود با تیش زنده باشد. هفت گل تیجه پنجره که با حاجی رحمان که ویدیو میکنه تقدیر کرده باشد، نکرده باشد نه، زنده باشد. جوهر با اسب زویر زنده باشد. احرار او فقط با پیشون بجو یک جان تشکر. ایشون شاگرد میگیرن یا که البته میگیرن در کار است. نومان جان عثمانov سلام گم شو. ما نه برادر عزیز، این کانال من است. میتونید که شما گم شوید. این کانال شخصی خودم است. بای بای. پناهتون با خدا. منوچهر قلوف. سلام علیکم برای کاری جان تشکر. بزرگی همین هفته کجا بوسکشی میشه داده. دیگه سوری جماعتی دیوتی موقعیان. محسن جان السلام علیکم و علیکم السلام. میشکن تو امون درای سیامک کردید می. نه من خبرم نبود. نه یا اون کس گفته است نه خبردار شدگی نرفتگیم. مرو جان قربان و سلام علیکم. سلامت باشید. برای کار هیچگاه خسته نباشید. یک جان تشکر. شکربک Haydarov salom alaykum assalom. Ahrorov ba pesh umed. Jak jon tashakkur. Sulteje ba dil nazik nagired az donistagi xudo namon. Jak jon tashakkur. Buzmer Sharipov assalomu alaykum. Akasheram salomat chxel. Akajon zinda boshid. Odam garim assalomu alaykum. Akamejon Firuz yagon bozi hasmi nafamidam. Firuz nafamidam. Farhod jak jon tashakkur. Buzdarov. Dushmanotun zeri po odprav na 3 bukvi. Oho zinda boshid. Bekor xundam ku gafi bezada. Assalomu alaykum barodar Ibragim Maqsadzoda. Sulteje badil nazik nagiri az paloni ruyi divaho aҳамият. Zinda boshed. Barojon xunum ба пеш. Шоди Софиев бускиши тарафои Спитамен шаҳристон дашти чам сиёмка мекуним. Ҳа чӣ бена мекунам? Занг занетон мана рақамомо гуфтозем. Занг занетон заказ кунетон мерем, саҳмгузорӣ кунетон чӣ бена мерем? И куҷо бошад я бурда номошад мо рафта мегирем. Миша Зӯроб ҷаҳон барои чӣ ако қади афросиёб ҷамъ мекунад аз бускашиҳо? Ина худашон мепурсед дӯсти азиз. Ман ин чиза намедонам азизам.
салом ҷон чӣ ҳол дорӣ братишка якҷон ташаккур зинда бошед номер салом ганҷушон аз моғиён зинда бошед азизи салом алейкум майката зинда бошед бародар субҳон 0101 ин ҳафта куҷо буз кашид деяи сор азиз бародар гап нест ҳамеша ба раҳмат зинда бошед баҳодур ақулов салом алейкум из города Новосибирска зинда бошед дӯстам душанбе таҷикистон ассалому алейкум брати нар дина дар ҳисор буз эълон буд шида бошад намедонам дӯсти азизам зинда бошед азиз баранда аз куҷоӣ бародар аз куҷоӣ аз водии зарафшон аз ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри панҷакен деҳаи дашти қӯзи ҳастам алик алик салом алейкум аз панҷакен деҳаи панҷуруд афросиёб паҳлавон салом гӯй худо хоҳад шодмон бошед ако зинда бошед ибрагим аз йигита аспи йигита якта видео карда партоед ҳаққи хизмата мепартон аввал партоед мепартон дӯстам ягон проблема нест кадом деҳа дашти қозӣ нусратилло қодиров видеои пурраи диёр паҳлавон кай мебурад худо хоҳад мебурад тайёр кунем ҳоли тайёр нест дӯсти азиз хидр абдури фарҳод качок метиҳад аз номи аспи зивер саломат бошанд зинда бошанд акмал тошқуваров акмал тошқуваров 6 ноябр буза мегирин 6 ноябр намедонам мешад ё не саид раҳмонов салом алейкум акаҷон назми шумо раҳмати калон собирҷон раҷабов салом алейкум алейкум ассалом муваффақият яко раҳмат суннатулло салом алейкум ассалом озодшо азиз қулов ҳо озодшо ака якум бор мебинам дар инҷо салом алейкум рӯз бахайр зинда бошед ишматов тош гап нест ака умед касту зур ман тарафдор зинда бошед орифшон ҷамолов салом ҳамшаҳр ташаккур ҷамилов олимшоҳ имрӯз улоғ куҷо буд намедонам ҳама тарафа лайф салом алейкум бародар чӣ хел ҳама хел пешравӣ зинда бошед дилшод сема салом алейкум поён далёни поён зинда бошед бародари хубам кам нашавед мусофир теҷа салом аз кошона зинда бошед хуб доробшо ассалому алейкум ва алейкум ассалом мансур саид муродов ассалому алейкум умедҷон зинда бошед лайка ба мӯза задам аз номи аспи тор кам нашавед бародари азиз боз аз номи бачаҳои миндона зинда бошед кам нашавед барори кор якҷон ташаккур собирҷон раҷабов ҳастеду як аз ватан бо хабар мешавем раҳмат ако зинда бошед дӯсти азиз кам нашавед файзулло ҳамдамов салом умедҷон ба пеш ташаккур шириншоҳ раҳмонов салом овоқ якта ёрдам четон пеши ман ба кор карос салом гед шерилес салом алейкум брат аз номи ёвон лайка қабул кун зинда бошед дӯсти азиз кам нашавед модар негнот созен ака зинда бошед кам нашавед салом алейкум ака умед зинда бошед зулфоно башор буден илҳом шодиев салом ака улоғ херда бӯладӣ сорда бӯладӣ ака зариф ҳоҷиев ба пеш ака умед зинда бошед хуб салом алейкум назми акоза раҳмат наҷибулло салом алейкум аз шаҳри питер ба пеш якҷон ташаккур сул барои ҷавоботон раҳмат ако зинда бошед саломат бошед дӯстам акрамҷон тошев монда нашудагед ми монда шудасем бовар кунед беҳад мондаву хаставу ахоб монда ҳастам ки то бас гуфтана хуб раҳмати калон ако зинда бошед мусофир тиҷа ба пеш якҷон ташаккур парви фатои умед ако ба пеш якҷон ташаккур озод азиз қулов зинда боши мухаммед бекҷон здесь что происходит розыгрыш идёт или просто так здесь просто так разговор идёт здесь не место розыгрыша братан абдусалом шумо аз моғиён панҷакен ҳастед не ман аз моғиён нестам ман аз дашти қозӣ ҳастам алишоҳ имрӯз улоғ куҷо буд намедонам орифшон ман пастияне видеои тура тамошо мекунам шери нар номер ватсапта роӣ кун шери нар рақамҳои ватсап 92 774 82 74 аст дӯсти азиз салом саид умедҷон ба пешти якҷон ташаккур дар паноҳи аллоҳ бошед духтар якҷон ташаккур наин каримов ден шакарбек ҳайдаров салом аз ҳафткӯл деҳаи нофин зинда бошед аз бародари азиз достон барои душанбе чува напарофтистае намедонам ман аз бузкашои душанбе хабарам нест фатло марзудо ассалому алейкум ако сорба улоғ кай рӯзи 10 ё 9 қурбонода ашару салом аз ҷамоати саразм зинда бошед дӯсти азиз достон бароту улоғ зинда бошед шерхан фатов акоҷон шумо инсони беҳтарин падару модаратон ба ҳазор раҳмат як ҷаҳон ташаккур ба шумо бар ин одамҳо ки ба қадри меҳнатҳо мерасед мо барои меҳнат офарида шудагӣ дӯсти азиз ба шумо як ҷаҳон ташаккур илҳом шодиев ака кӯпкарӣ қаерда сорда бӯладӣ анвар нуров салому алейкум диёра кай мепартоед ако мо тайёр кунем ҳамун чиза хатогиҳош ҳаст гуфта гапзаниҳош ҳаст ҳамуноша қайчӣ кунем
мепартам худохат, ҳам ба обрӯи диёрака халалдор намешавем, ҳам худамон дар назди шумо гунаҳгор намешавем. Дӯсти азиз, мепартам худохат. Ден добрый, салом алейкум, раҳмати калом зинда бошед. ҳафт кноп беҳтарин умед видео всегда вперед. Як ҷаҳон ташаккур. Мансур Саидзода аз номи бачаҳои Миндона. Салом алейкум ассалом. Шомурод Саломов. Як ҷаҳон ташаккур. Нусратилло Қодиров. дур ба видео диёра набаред, сони неинтересно мешавад. хуб, қабул, тайёр кунам, вақт ёвам, тайёр кунам, имконият ёвам, компютером соз кунам. Худохат мепартам. Нусратилло, салом аз веши, зинда бошед. Русклел Ракурте. Салом алейкум ассалом. Шомурод Саломов. хуб, салом алейкум брадер. ва алейкум. улоқи имсола ҳалол шудааст. аз ҳалолу ҳаром ман кити напурсед брадер. ах, худатон тамошо кунед, худатон фаҳмида мегиред. улоқи имсола истарафшанба кай буз каши мешавад брат, намедонам рости гап. дӯсти азиз, Мунисҷон раҳматои раҳмони рашнагия таъриф ку. бародари азиз, ҳамин ҷа биёед дар иззати нафси якдигар нарасем. гапатон бошад баъзеҳо марҳамат, таърифатон бошад марҳамат. вед чӣ дар кор як зиёдӣ. шояд ки ягон дили нияти нек доштед, бахшиш мепурсам, аммо бисёриҳо хато мефаҳманд. азизи дил, Ибрагим Мақсудзода. ако аспи йигита якта видео карда партед, ман гирон ҳамун аспа, ман ҳаққи хилм. ман бо ба шумо такрор мекунам дӯсти азиз, рақамҳои ватсапамо додам, менависед, ҳаққи хизматама мепартоед, ман мерам хизмат мекунам, ягон проблема нест. так, зинда бошед. манас, салом алейкум. видео диёра палвон кай мебурояд. ана мухлисе диёр палвон беҳад зиёд будагето, ман худохат ҳамиса бояд апая шавам, иншоаллоҳ мепартам. носир суефе ба пеш, ако меҷон мухлисотон зинда бошед. Насимҷон Сатуро аз северни Казахстан тамошо каросем. як ҷаҳон ташаккур. Эраҷ дӯстӣ. оҳо, салом алейкум. салом салом, ако хуб астед? ми коротон аст. Ишматовтор панҷаке ба пеш. шумо борин нест ягон канал. не, ман азизи дил, як ҷаҳон ташаккур ки шумо ҳамин гапа мегӯед, аммо ман тарафдор ки ҳамун каналҳоям пеш равад. онҳо дар соҳаи худ бояд муваффақ шаванд. чӣ ба? барое ки онҳо тезтар мепартон, мо дертар мепартоем. моям ҳамин тарафдор ки ҳамуно бошаду тезтар партон, мо каме ҳам бошад дар назди мухлисо аз ҷавобгарӣ халостар мехӯрем. бовар кунед, пештар буд ки як ҳолатое буд ки як худам мерафтаму гӯё мепарофтам, вай гур ҳамин ватсаби ман дам намегирифт. ба ҳамин хотир ба шумо як ҷаҳон ташаккур. ба он дигар каналҳое ки дар водии Зарафшон фаъолият карда истодам, муваффақияту музаффариятҳо насибашон. мо ягон хел вай надорем. алига умеҷон ба фикри шумо паҳлавони зӯри панҷакен ки бошад? ҳоли худатон мегӯем худохат. ҳозир гӯм агар ягонти дигарашон хафа мешаванд, худатон ватсап занзилем, ма гӯштон мегӯем, ягон проблема нест. Шорух Норбоев, нима bo'ldim? Tushunmadim akajon. G'olibjon Ismoilov. Assalomu alaykum aka, shuma nazmi. Va alaykum assalom. Ismoilov, chatta shinos berin. G'olibjon, Shakarjon Qulbekov, salom aka, umid zinda boshad. Lutfullo Zarobov, salom az nomi bachahoi Temur Malik. Az zinda boshadon. Sheroinar yak jon tashakkur. Shoruh Norboyev, nima bo'ladi? Men nafahmidosam do'sti aziz, shuma chi nevisasiz. Daler Nizomov, salom alaykum. Haydar Xo'jayev, assalomu alaykum aka, umijon. Az Chelyabinsk oblast, zinda boshad, kam nashaved, Parvardigor nigohbonaton. Shoruh Norboyev, xa донишвар Исматов, салом алейкум. бускаши ҳасми ако ҳаст деҳаи сорба. Шириншо Бафоев, салом алейкум. яго ако назми шумо раҳмат. худо бишукр. Муродов Мирраҳмат, салом аз Муминобод. як ҷаҳон ташаккур. ба худо хурсанд каред, ба худо бовар кунед, хурсанд каред. зинда бошед, барака ёбед. Султеҷе, ба шумо як пешниҳод ако, шумо барои аспхарӣ ва шинохтан пешниҳод кунед. ранги мо аспа намешинохтагиҳо вақти харидан ёрдам диҳанд. бо ҳаққи хизмат беҳтарина гирифтан. зинда бошед, худо хоҳад. нима bo'ladi? ин шумо фақат чӣ нима bo'ladi гуфта нависиштага, охир нима bo'ladi ҳеч нима bo'lmaydi. бу ер просто чахчах боряпту акам. Далер Низом, салом аз шаҳри Туз. вау, зинда бошед. Парвардигор хурсанд кунадатон. ман хурсанд шудам рости гап. як ҷаҳон ташаккур дӯсти азиз Далер Низомов. ибни Сино ако, умед салом 0501 25 ноҳияи Деваштиш, деҳаи қалаи дӯст мешавад. улоқи калон мешавад. равид брат, насиб, худо хоҳад насиб кара бошад, парвардигор хоста бошад, мерем. Нусратилло, салом дарвеши, зинда бошед. рӯдаки човандоз аком, чихешмо. оҳо, рӯдаки ака, чихешмо монда набошед. дӯстам, мани азоби мо дидед, мана компютеро сӯхтагӣ, компютер ремонкунӣ омадагӣ. дар хуҷанд қарор дорем дӯстам. хидр абдуев, номери бозгӯед 92 774 82 74 аст рақамҳои ватсап. холов Нарзулло, салом алейк ако, вертолет
чак кати сиёмкара мешавад мешавад охи пул дар кор бародари азиз имконият дар кор дар атрофи мо будан дар кор ҳазорта проблема дорем мана бошад ягон кас харатият мо мегирем истифода мебарем сорбонака салом сасед раҳмат дӯстам ҳайдар хоҷаев ака ҳамун аспи да главнетон будага реклама кунед бо тахаллуси яблака хай мана охи реклама худаш ҳавай реклама аст ҳамун главни истодагиаша худаш реклама аст 2 сол 3 сол шуда дар реклама қарор дорад худаш дӯстам узр салом алейкум назми привет с екатеринбурга зинда бошед эраж дӯсти акомед ахиллеса партофтанаша реклама кунед ба ҷон қабул худо хоҳад зинда бошед раим қулоб бузора ай куҷо тамошо кунем аз канали умед видео анами канал ҳаст ҳаминҷа аман карим ассалому алейкум аз номи бачаҳои ёрӣ зинда бошед ҳамқишлоқиҳо худотон акмал тошқуваров рост меги зинда бошед ҳалимҷон абдураҳмонов аббоси реведиро видео кунед ва ҳама видеошон ҳаст ки интернета поистед замини замони аббоси реведи гиристен худо бошукр умрашонро худо дароз кунад ишматов тош умед гап надорам раҳмат ҷаҳон ба пеш зинда бошед ҳақдод ортуқов ассалому алейкум акаи умед видео ба гап нест раҳмат зинда бошед иззатулло шаропов салом алейкум ака ҳамун видеои мегирӣ зӯрай раҳмат ака зинда бошӣ неки ака як камбудӣ ба фикрам настройкаи телефон ака вақти ҳаракат мекунӣ афти одамо тамоман маълум нест ака бо худат мефаҳмӣ настройка кун зинда бошед дӯстам дуруст мегӯед вай охи асп ана мехоҳед давидам мегирад дар боли мошин мо мегирем вай дӯсти азиз ҳоли полностью стабилизатсия ки ман гирифтозем дастам стабилизатор дорам инҷа бошад ми бо худи телефонам стабилизатсияш даргиром бо мошин охи вай ҳамехе медавад ки ман як бор телефони простой ки гирам ка умуман ҳеҷ чие намебинед ман ҳамехе ки медавад унҷа ҳолиам нормали дӯсти азиз ман зинда бошед эродатон қабул ба ҷон не ки шумоям ҷавоба қабул кунед дӯстам зинда бошед ибрагим мақсадзода номери ватсап бигӯед 927748274 927748274 аст бойка бесалом ай худи бразилия тамошо дорем хушбой паҳлавона реклама кунед зинда бошед кам нашавед ҳамун аз бразилия камутум занг зада истед ҳамроҳӣ кара истед мо дар хизмат худо хоҳад аз номи ан ҳамун хушбой паҳлавон саҳмгузорӣ кара истед ватсаби моя хабар гиред карти моя хабар гиред худо хоҳад мо дар хизмат зинда бошед кам нашавед бачаҳои қумоқ ҳаст ягон кас мана бачаҳои қумоқро суроқ каросен бачаҳои қумоқ як связ буретон ҳайдар хоҷаев чӣ ба ини мана ҷавоб наметиҳед ма ҳамаша ҷавоб додасем дӯсти азиз мана ҳайдарҷон хоҷаев навистагед ки чӣ ба ини мана ҷавоб наметиҳед ман ҷавоб додам шумо дӯстам нилуфар холовова очаи нахо одамам хеш шавад аз худо наметарсед ми ман агар шумо фикр мекунед ки шумо барин дигаро ҳақорат кардан наметонам чуқуртару беҳтар ҳақорат мекунанд нихе накунед на ин қаюм умедҷон номери як дар вилояти суғ зинда бошад аз ҳадди бад набардоред аз сари худ мерем дӯсти азиз салим файзҷонзода салом алейкум ассалом нилуфар холова мешомта шумо аввал навистана ёд гиред дӯстам ба шомтае ба мегӯед панотон ба худо бай бай гапатон бошад агар ба ногоҳ 927748274 абдураҳмонов видеои маҳмад саид кай мебурод маҳмад саид биромадагӣ дӯстам метавонед дар онда тамошо кунед чӯбунбача салом ба пеш зинда бошед меглев саёд салом алейкум аз новосибирск умедҷон зинда бошед ҳайфи одамӣ салом ака дар масчоҳ зинда бошед аз масчоҳ ишматошов 8 палвони нағз дигарош ваёш навтоз бойка бе яблока аспи қодирми наведнам екатеринбург привет передает зинда бошед абдували ҷамилов салом алейкум умедҷон куҷо бошад сиҳату саломат бошед дар падару модаратон якҷон ташаккур зинда бошед камбаров салом алейкум акаи умедҷон ба пеш оғай нилуфер хлоловова ай хижи афғонистон о зинда бошед мана аз минтақаи дӯсту бародар будагед чӣ лозим як мардуми афғонистона дар инҷа биромада номаша вай кардан номаша бардоред мо аз афғонистон гӯед дӯстӣ кунем рафоқат кунем беҳтар нест ба фикрам хай ба худатон медонед дӯстам намедонам кори худатон абдусамезода фирдавс шириншоҳ паҳлвон чӣ ба нестан улоқова намедонам ягон ҷо рафтагиам халиҷон абдураҳмонов паҳлавони зӯр
Маҳмад Саид. Зур бисёр дӯстам, зур бисёр. Ғайрат Шамсиддинов салом хуби, ва алайкум ассалом хуба. Назар салом алейкум аз пойтахт мухлиси Исмат Паҳлавон аз ноҳияи айни деҳаи шавад ки поён. Шубаи бисёр дар комментариҳо мебинам. Исматака аз шумо розӣ, зинда бошед. Илҳом Шодиев шу ҳафта улоғ бор мебор, сорда бор. Рӯдаки човандоз ҳаком ба пеш мол бой ва хизмат ба зинда бошед дӯстам. Расул Муҳиддинов и ҳамсинфоя мана пайдо кардем. Салом, ремонт кунами компютера. Як ҷон ташаккур брат, ҳаминҷо ҳастим мо хурсанд. Абдусалом, вертолётча чанд пул меистад? Намедонам, напурсидам даже, бовар кунед. Вақти пурсиданам накардаму имконияти хариданам надорам, ман напурсидам. Айдар Хоҷаев, раҳмат бародар, зинда бошед. Саид Раҳмонов, акаҷон ба пеш гап нест, хаста нашавед. Як ҷон ташаккур. Бест канал. Салом алейкум, аз YouTube пул кор намекунедми? Не, намекунем бародари азиз. 3 сол шуд уже. Фароб Баҳор, салом алейкум, ҷаҳон ба пеш. Ва алейкум салом, зинда бошед. Рустам Канидон дар Доробшоҳ. Султаҷа ҳамон вертолёт ча дар Валбер 3000 дидам, мешавад рафтанам ба якта падарка мебарам акоме. Зинда бошед, аммо ҳар намудаш намешад. Инҷа як одам овард падарка кардан ҳар намудаш намешад. Агар ман нагуфтам ки шумо зӯраша гиред, ман танҳо гуфтам мехоҳам ки худатона азоб натиед, харҷи беҳуда накунед. Як ҷавон ташаккур барои будагетон, зинда бошед. Темурҷон Эшанқулов, Ҷавҳар паҳлавона наворгир. Хуб, Алик Маҳмад Саид, салом гӯедум ҷон. Хуб, Молбозор 02, салом, саломат бошед, ҳамавақт зинда бошед. Дар комментариҳо ма шумои дидосем, зинда бошед. Шарифҷон Ақулов, Ҷураҷон ака, зинда бошед. Шарифҷон ака, зинда бошед. Олимбой Ҳазратқулов, ассалому алейкум, назми шумо меҷон ва пеш ҳамавақт Новосибирск, зинда бошед. Салом, Новосибирск, Ҳайдар зиқ шуд, зинда бошед. Ҷавон паҳлавони Фароб ба пеш аз Москва. Темурҷон Ишонқулов, Ҷавҳар наворгир, зинда бошед. Неватулло, умедако улоқи деҳаи Фатмев сиёмка кунед, он ҷо ба улоқ сахт мешавад. Худо хоҳад, гап сахмгузоро ба ман зӯрам намерасад бародари азиз. Як худам ҳаминҷа хезам равам Фатме навор гирифта биём, зиндагӣ дорам дӯстам. Бойка раҳмати каломе, зинда бошед. Наин Каримов, Умедҷон салом, азизҷон Азимҷон 74 ба салом соятон ба чота дашинохтам хай ҳаракат мекунам. Абдусамедов виҷон балон чи ба нестам лохом намедонам, муроқу ло ба кайв намедонам. Ассалом, вертолётча чанд пул месад ака? Намедонам дӯсти азизам, намедонам. Ассалому алейкум, алейкум ассалом. Темурҷон Ишонқулов, Шарфан наворгиред мегирем. Худо азама софи салом ака ва салом. Ҳудинев, ассалому алейкум, аз тарафи ёрӣ ба тарафи дашти қозӣ, зинда бошед ака. Умед, зинда бошед, шумоям кам нашавед ака. Умед ба ҷаҳон салом гӯед ака, аз номер олим, ака аз номи олим, зинда бошед, кам нашавед. Golden Boy, ассалому алейкум, ба Хуфари Бостонӣ кай мебед? Кай вақте даъват кунед то мерем, худо хоҳад, зинда бошед. Бойка меҳвар паҳлвон будааст, айдеҳаи ғусар ки будааст намешиносед, намедонам. Абдусобир Шаро, ягон заводу фабрика ҳаст ҷои кор? Не, намедонам, мефаҳмед бо брат. Орифҷон Ҷамолиев, як бори дигар номерто оста такрор кун Умедҷон. 92 774 8274 92 774 82 74 аст. Не бойка Мунис Бозоров, салом аз Москва, фақат ба пеш як ҷам ташаккур. Мулло Бадалов, салом алейкум ака. Умед, зинда бошед. Аз ном бачаҳои деҳаи Дарғи Шариф, улоқи Масҷои Кӯҳиба меред ми шумо? Мерам, агар саҳмгузорӣ шавад мерам, таваккал он ҷо рафта намешад, хароҷоти зиёд дорад. Фаромӯз Юсупов, салом, умед, ва алейкум. Баҳром Вафоев, салом алейкум, алейкум салом. Дарё Раҳмонов, салом алейкум. 26 Соркай, 10 ё 9. Манас Расулов, Ҷавҳар паҳлавона навор кунед, хуб шудааст. Неъматулло Нарзиев, салом, умедако Фатмаева пеш, зинда бошед. Салом, фикри шумо, ассалому алейкум, саломат бошед аком, кам нашавед бародари азиз. Канали фикри шумо, рӯдаки човандоз Шириншоҳ паҳлавон аспи Ҷавҳар, Шириншоҳ паҳлавон асп харид рафтагӣ, яна интизор шавед, то асп харид рафта будин. Плеймарка, салом меҷон аз Новосибирск, аз номи Боялиево, о зинда бошед ако. Замир Шамиев, шаҳр ба кай улоқ? Намедонам. Golden Boy Куркани, Ёр Маҳмад Гулбоев, салом сасед, зинда бошед дӯсти азиз. Фикри шумо канал навори ноҳия айния интизор ре, мана айнигиҳо ҷамъ шудан гиред, успед накаросем компютеро сӯхтагӣ дӯстам, да аввали гап шумо набудед. Компютерои римон барем, пишти мошин пурри компютеру, мониторум свет баланд шуда, пақар шуда сӯхтагӣ дӯстам, ҳаманои римон кунам, худо хоҳад мекунам. Ҳазрат Сафаров, салом алейкум, ва алейкум ассалом, муваффақ бошед. Саломат Исмат Паҳлавон расонед, худо хоҳад. Саломат бузкаши кай, намедонам. Салом Исмат Паҳлавон ба зинда бошед. Салом Умед аз Красноярск, зинда бошед. Салом ака, хуб ҳастед шумо?
беҳамтоед Макс навистин. Салом ако, хуб ҳастед шумо? Беҳамтоед Афросиёб ба савол тед чаро аспои ҳоҷия наметозад? Намедонам дӯстам, хеле саволо муромотона шумо худам ба савол тед, ман худатон ҷавоб метиҳам. Афросиёб худашон медонанд аспашон ин чизон нозикои бисёр дорад, худашон медонанд. Диёр палвона видеоша партоед, хуб шудааст, мепартом. Ҳайдар Хуҷаев, Умедҷон пагоҳ ёри улоғ мешад, намедонам. Салимбой Турсунов, Шаҳристондан салом. Ва алейкум бар салом, Панҷакендан сизга бародара. Шаҳбоз Раҷабов, ассалому алейкум акаҷон, ба пеш аққумоқ паҳлонон ҳастанд, зинда бошед. Хушбақ Бобоев, 4000 чӣ бошед ин 4000 нафаҳмидам. Хушбақ Бобоев, ин нархи вертолето гуфтасем ба фикрам. Хушбақ Бобоев, 50000 4000 стоит вертолет, ана зинда бошед. Мана диде нархша гуфтанд 40000 50000 русӣ гуфтасен. Далер Раҷабов, салом. Бойка аспи фурӯша аст мемоҷон, намедонам. Салом алейкум. Алейкум. Без VPN дрон кати навор гиред. Охир дрон надорам дӯстам, дрон надорам. Аз номи звер парофтан, зинда бошед. Агар дидам як чиз омад ҳозир ба мебинам, бо рӯйхат карда мегирам, охири улоқо бо миннатдорӣ мекунам. Мунис Бозоров, ако кай сайри кӯҳои Панҷруд меред навор кунед? Ман рафтам аллакай навор кардам дӯстам. Наин Каимов, Сироҷ Палвон, Шаҳристони Кариян интервю кунед. Умедҷон, худо хоҳад шаҳристониҳо ҷамъ шудан гиретон. Нақшаҳо бисёр, Абдуалаҳад Паҳлавон ҳастанд, Тӯйчибой ҳастанд, Сироҷиддин ҳастанд. Унҷаи деҳаҳое ки аз мо чағ задану дар кор, коро бисёр. Ҷамъ шаведон, дар як канал сарҷамъ шавед, мо хизмат мекунем. Ман аз Рустаму Шириншоҳро навор кунед. Хуб, МС Исфара салом. Як ҷаҳон ташаккур, хурсанд шудам. Ман аз шимоли Тоҷикистон салом гуфтасен, зинда бошед. Далер Раҷабов, салом. Муҳаммад Ҷаборзода, салом брат, зинда бошед. Бобо, салом алейкум. Умед, ва алейкум салом. Само Кеде, салом алейкум ако, зинда бошед. Суҳроб, салом алейкум. Аз номи бачаҳои Вешкан, ана шукри худо, дар номан нурам Вешкан. Умед видео аз Москва, салом алейкум, зинда бошед. Само Кеде аз Калъаи дӯст, салом, зинда бошед. Мардуми ноҳияи Шаҳристон, мо хизмат мекунем, худо хоҳад. Ваъда кардем, аз уҳдаи ин ваъда хоҳем баромад, агар умр амон диҳад. Орифҷон Ҷамилов, раҳмат, радной гап нест, шери нар ба пеш, гапои ҳархелша нахон, даже как будто надида бошед. Ҷавоби ахмақ, сукут, шери нар ба пеш, фақат ба пеш, олға гуфти ӯзбеко. Як ҷаҳон ташаккур, рост мегӯед, дуруст мегӯед. Ёломад Гулфез, сасе чизо сӯхт, чи свети динанги ба сӯхт, даб дала шудааст компютером. Ман инҷа римон овардам, ҳозир римон барам. Хурсанмурод Полвони Исфараге, як навор кунед дӯстам, худо хоҳад насиб. Ҷамъ шаветон, як даст 10-15 нафар шаветон, занг занетон, ҳаққи хизмата ташкил кунетон, мо сурх кара мерем хизмат кара омадан гирифт. Ягон проблеми нест дӯсти азиз. Фикри шумо гам нест акон, безеб ку боз расход. Хай зиқ намешед, худо ки хост, мо дигар илоҷ надорем. Фақат ба пеш зиж мекунем акун. То қурӯқша пачақ мекунем, худо хоҳад расхода зиқ намешед дӯстам. 6 ноябр улоғ нест, ми намедонам. Қурбонов Фурбон, салом аки, умед, ва алейкум ассалом. Плеймарке бо элевҳои рӯзи обног, умедҷон, зинда бошед, кам нашавед. Бойка Бемеҳрдод ба Фармон Палвон, салом уфтоз, зинда бошанд, зинда бошанд. Очило Турсунов, салом. Неъматулло Нарзиев, умедко кӯҳоя сиёмка бас кардед? Не, бас накардем. Вай тобистон буд, зимистон шуд, дако гушнагию таштагӣ муред дӯстам. Очило Турсунов, алейкум. Мунис Бозоров, акаем брод. Мунис Бозоров, навор, намедонам. Навор Шамсиддинов, салом. Ки умед аз Панҷруд ягон асп нест, ми намедонам. Очило Турсунов, ман аз Спитамен, зинда бошед бародари азиз, кам нашавед, як ҷаҳон ташаккур. Бо вай навор, худо хоҳад нақша кшидем. Раҳимбердӣ китӣ, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. худо кунад ки ҳамонаи дилошон мо роҳ ёвем, суханамои нишкнан равем, навор кунем. Тағосози хуби ҳамин фароба камера кун, тарафҳои заставара. Тарафҳои заставе навор кардан мумкин нест бародари азиз. Унҷа ҷое ки мумкин нест навор кунӣ охир. Вай част, чизи давлатӣ аст. Фирӯз Аҳадов, салом меҷон, аз Рукнобод зинда бошед. Ҳоҷи Мурод Абрамонов, Бузкашӣ, Бобо Исматболон, наметова, намедонам. Бобо Умедҷон, салом аз Екатеринбург, салом. Бурҳон, ай косатарош, салом. Саломат бошед. Хидр Абдуллаев, аспи звер фурӯши 40000 нархаш, ана. Самокедаи 5 январ, марҳамат, қалъаи дӯст. Бузкашӣ калон, зинда бошед. Салом алейкум, улоқи моғиён кай намедонам. Лондон Сити, салом алейкум. умед мо бачаҳои артуҷ ягон хизмат бошад, мо тайёр, зинда бошед дӯсти азиз. Хай хизмат хоҳишмандӣ аст, мана картем ҳаст, рақамам ҳаст, мана хизмат мекунам, гӯед калан гиред, моям дар хизмат тайёр, ягон проблема нест. Ҳазратилло Сафаров, саломат бошед. Юсуфҷон 2005, аки умед, салом аз номи мухлисои машҳур паҳлавон аз Урметани Бостонӣ, зинда бошед. Баҳром Бобоев, раҳмати калон, Халид Колхозчиён, аз поша видео кунед. ҳатман занг занетон, дар атроф бошетон, мо худохат навор мекунем, ягон проблема нест. Кати жандараз видео кунед, ман боз такрор мекунам, аз худашон вобастагии калон дорад, мо таклиф кунем, рад накунанд, мо ҳатман навор мекунем, худохоҳад, як ҷаҳон ташаккур. Хуб, додар
негатив ҳақорату даштномонда хафа нашавед. Ино худашон худо хоҳад зинда бошед. Ако номротуна номерам 92 774 82 74 аст. Неъматулло Нарзиев. тобистон як кӯҳои Фатмев сиёмка кунед. Ако мо интизорем аз Россия. дар Фатмев ман фикр мекунам хелоҳо ҷавонони бисёре ҳастетон, гурӯҳи деҳа доретон. қабул дӯстам, вай корҳо расхода талаб мекунад, заҳмата, азоба, ҷазоба, тагои по шашлик мешад. бовар кунед, лах мешад. занг занетон, мо қадар нафси калон надорем. ҳамин расходу хароҷоти мо ба гардан гиретон, мо мерем то кӯҳоша навор карда мефурем. ягон проблеме нест дӯсти азиз. Файзулло Муҳаммедов. салом гиред неки нафаҳмидам. суруд. салом гиред неки суруд. ҳеҷ чӣ нафаҳмидам. очилот рӯн партият худова Илҳом Шодиев. Ака шу ҳафта кӯпкарӣ борми ёк билмайман 10-чида бор манимча сорда. Саид Камол. салом алейкум бародар. улоқи сора мефаҳмондед. улоқи сор ё нӯҳум ё даҳум бояд шавад. агар худо хоҳад мешавад, нахоҳад не. без VPN дрон иҷозат мешарба. не иҷозатам нест. харидориам накардагем, надорамам, имкониятам надорам. ҳамихтара гап. ана хонакҳо ба поён расид. дӯстои азиз, як маротибаи дигар ба онҳое ки сари эфир набуданд мегӯям ки барои чӣ навор накардаму эфир кардам. ба хотире ки шумо бовар кунед, дар шаҳри Хуҷанд ҳастам. дар сари ҳамин эфир ҳаст ки ман дар шаҳри Хуҷанд қарор доштанам ҳаст. мана инҷо компютерҳои ман дабдала шуданд. фаҳмидед? дабдалаш баромаданд. мани тоҷикеш ки тигӯмагар набинед. светои гузари мо пасту баланд шуд. ин чиза метавонад ки ҳамсояҳои мо тасдиқ кунанд. мани дута упс мегӯянд, аз ду компютер бояд ки тог медод, сӯхт, пақара зада рафт. мани якта компютери ман барои улоғ монтаж кардан сӯхт. мани дуюм компютери ман, фаҳмидед, мана ин компютер аст, ин барои тӯй монтаж кардан сӯхт. тӯйдоро зардарид нашавед. тӯйотон истода аст, вай дар жостки диск меистад, ин блокпитанеш месӯзад. мани ин монитор аст, сӯхт. ҳозир мумкин монитори нав мехарам. мана инҷа якти дига монитори дуюм компютер аст. мана ин монитор сӯхт. мана ин чиз барои дар вақти бесветӣ аккумулятор ки свет гирифта заряд дода ман кор мекардам, тақдир накард, сӯхт. ҳамин чизома ремонт овардам. боз пагоҳ шаҳри Душанбе тӯй дорам. меравам. ба ҳамин хотир азизои дил, ман ба бадбинҳову ба душманҳо кор надорам. таваккалаш ба худо аст. танҳо назди он дӯстое ки мана ҳурмату эҳтиром мекунанд шармсор ҳастам ки бузкашиҳои дер мепартоям. барои чӣ дар связ намебароям, барои чӣ дар саволошон ҷавоб наметиҳам. барои ана ҳамонҳо ман эфира кардам. азизои дил, мана моро қабул кунед, бахшиши моя қабул кунед. мо дар бесару сомониҳо қарор дорем. инҷа ахирон навистанд Баха 92 Камолов. ба фикрам бахтовар паҳлавони фарзанди амаки Сироҷиддин ҳастанд. салом сасед берегиси биар. якҷон ташаккур. соҳибҷон Бердиев. бозори Панҷакен. ман бозор навор намекунам дӯсти азиз. аз бозор мозора навор кунеш ман безор ҳастам. барои чӣ? дар он ҷо занҳо ҳастанд, кӯдакҳо ҳастанд, одамое ҳаст ки якумин маротиба бозор рафта истодааст. шояд ки дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд, шарм медоранд худашонро дар даруни бозор дидан. ба ҳамин хотир барои ман аз бозор сухан накунед. улоқ, кӯҳу пушта, деҳа, шаҳр, ноҳия, манзара, тӯй. тамом. якҷаҳон ташаккур аз дӯстони азиз. Очило Турсунов. нуротун партоя. номером 92 774 82 74 бародар азиз. Наин Каримов. Мустафоқул Азимҷон 74. Мустафоқулов Азимҷон. хотирам ба назад бародар азиз. Султеҷа Акомед. як савол. дар шаҳри Бӯстон, шаҳри Панҷакен як деҳаи Бӯстон ҳаст. медонед дар куҷо? медонам дар деҳаи Марғедар дар болодасташ аст. мо онҷо бисёр тӯй рафтагӣ. номеротона партоед. аз номергӯӣ як шудам бародари азиз. номерома 10 бор боз гуфтозем. мана 92 774 82 74 аст. азизи дилам. Файзизода Исмоил. ин чӣ навистед ман нафаҳмидам. худатон надонедага ман ҳеҷ чӣ нафаҳмидам. Алек Валков. салом алейкум. рахш Сармат. салом алейкум асан. достон меомада. салом акомед. алейкум ассалом. Анушервон Мусозода. салом. умед видео ба пеш. якҷаҳон ташаккур. панотон ба худо азизои дил. ман аз паи устохонии кори худам мешавам. худатон эҳтиёт кунед. зинда бошед.